доктори илмҳои психология, бизнесмени пешқадам ва марди шинохта дар байни мардуми тоҷик ва дигар миллатҳо Саидмурод Раҷабович Давлатов 6 июни соли 1978 дар ватани азизамон Тоҷикистон дар яке аз дигарҳои дурдаст таваллуд шудааст. Дар ҳолате ки устод Саидмурод Давлатов яксола буд, падараш мутаассифона аз дунё мегузарад. ӯ даҳум фарзанд дар оилаашон буд ва ба синну соли хурдиаш нигоҳ накарда аллакай дарк карда буд ки дар оилаи калон бояд ҳама меҳнаткаш бошанд ва ба ҳамин хотир аз хурдиаш ба кору фаъолият оғоз менамояд ва дар синну соли хурдӣ аллакай оилаашонро таъмин менамуд. Барои таълим гирифтанаш модараш дар синни 8-солагӣ Саидмурод Давлатовро ба назди яке аз донишмандон мебарад ва чӣ хеле ки худи устод мегӯяд, ҳама муваффақиятҳои ӯ аз меҳру навозиши модар ба илми устодаш сар шудааст. Саидмурод мактаби миёнаро бо буҳои хуб ва аъло хатм кардааст ва якбора ба 3 донишгоҳ дохил мешавад. аммо мутаассифона тангии зиндагӣ ба мисли дигар оилаҳо ӯро маҷбур месозад ки таҳсилро партофта барои ба даст овардани маблағ ва барои таъмин намудани оилаашон ба Русия равад. баъд ба Москва омадан барои Саидмурод кори осон набуд кору фаъолият намудан, чунки ӯ ҳатто забони русиро намедонист ва ӯ маҷбур буд ки корро давом диҳад. ҳамин кӯшишу ғайратҳои ӯ буд ки соҳиби бозори калони мевафурӯшӣ дар шаҳри Москва мешавад. дар вақтҳои аввалин Саидмурод дар ана ҳамин бозор ба ҳайси борфарор, агар ба забони русӣ карда гӯем, грузчик шуда кор мекард. Добрый день, дорогие друзья, поприветствую вас из Пумсангира. Это граница Афганистана, это из Таджикистана. Наши стажки сади здесь, мы с моим учителем Маршарифом сейчас здесь стараемся строить хорошие сади, стажки и так далее. Посмотрите, какие деревья выросли. Вот эти плоды, которые у меня в руках, вот то, что у меня в руках, это на самом деле плоды, которые с этого сада. Посмотрите, это намного даже качество и размером, все вкусом даже лучше, даже чем даже иранский или турецкий и так далее. Никто никогда не мог бы знать, что в Таджикистане такие фисташки растут. Дорогие друзья, сажайте дерево, пишите книги, стройте дороги, стройте мечети. Это будет после вас жить еще долго. Пишите те мысли, которые остаются актуальны во всех веках. Жив одно дерево, фисташка, более 300-400 лет. Это настоящее наследие. Пишите об этом в комментариях. Удачи вам!